таи солҳои охир дигар шудани усулҳои хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, маблағгузории муассисаҳои табобатӣ, пайдо шудани технологияи муосири симулятсионии тиббӣ дар бозори ҷаҳонӣ ва ватанӣ, дигаргуниҳо дар дархости беморон ва талаботи донишҷӯён, баландшавии масъулиятнокии донишгоҳҳои тиббӣ оид ба бусифати баланд тайёр намудани хадмкунандагон, таҷдиди назар намудани барномаҳои таълимӣ пеш аз дипломиро талаб менамояд. тибби асри 21 ин омезиши технологияи муосир ва мутахассисони баландихтисоси тиббӣ мебошад. яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи тибби имрӯза ин таъминоти аҳолӣ бо кадрҳои баландихтисосе ки қобилияти дар технологияи муосир фаъолият намуданро дорад ба ҳисоб меравад. тавре ки таҷрибаҳо нишон медиҳад, дар шароити имрӯза ба пуррагӣ аз худ намудани малакаҳои амалӣ танҳо дар муассисаҳои табобатӣ клиникӣ натиҷаҳои дилхоҳ дода наметавонад. дар чаҳорчӯбаи маркази омӯзиши малакаҳои амалӣ дар бинои нави асосии донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон маркази омӯзиши симулятсионӣ таъсис дода шуд. маркази омӯзиши симулятсионӣ дорои 10 ҳуҷра аз ҷумла таълимӣ, муоинаи бемор, эҳёи дилу шушҳо, муоина ва эҳёгарии кӯдакон, ташхиси ултрасадо, кӯмаки аввалияи тиббӣ, ҷарроҳии эндоскоп, дорugузаронӣ, омӯзгорон ва машварат мебошад. дар маркази нав донишҷӯёни курсҳои болоӣ, ординаторони клиникӣ, духтурони такмили ихтисос метавонад сатҳи маҳорати худро баланд кунад. ба симулятҳои муосир онҳо метавонанд ҳолатҳои вазбин, баъзе амалҳои ҷарроҳӣ биомӯзанд. чунки вазифаи асосии таълими тиббӣ дар он аст ки ин таъмин намудани соҳаи тиб бо кадрҳои баланд ихтисос. аммо дар шароити бемористонҳо ва дармонгоҳҳо ин на ҳама вақт имконият дорад. аз ин сабаб донишгоҳ ҳаракат карда истодааст ки донишҷӯён дар рафти таълим ҳам бо усулҳои нав, ҳам бо таҷҳизоти муосир шинос шуда ва дар таҷрибаи худ онҳоро истифода баранд. марказ бо таҷҳизоти муосири тиббии симулятсионӣ бахусус симулятор дастгоҳи аускултатсияи бемори калонсол, симулятори бемори калонсол мизи амудии бемор, симулятори кӯдаки навзод, симулятори кӯдаки наврас, симулятори амудии ташхиси ултрасадоӣ, симулятори амудии лапароскопӣ барои тамрини амалиёти ҷарроҳӣ, маҷмуаи тамрини мошинаи ёрии таъҷилии тиббӣ таъмин буда барои донишҷӯён имконияти васеъи таҷрибаомӯзиро дорад. дар ин марказ мулияҷ ки манекентҳое ки дорои шарид ва варидҳое ҳастанд ки дар он метавонанд ки донишҷӯён мустақилона малакаҳои амалии худро гузаронанд. мо пайравони ибни сино аз дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бениҳоят шод ҳастем ки барои мо ҷавонон ин қадар ғамхориҳоро дариқ намедоранд. бо симуляторҳо маҳзи ғайримустақили дил ва нафаскашии сунъӣ ҳам гузаронидан имконпазир аст. дар омӯзиши воқеӣ бехавф барои бемор давомнокии раванди таълим маҳдуд набуда, шумораи такрор намудан аз кор дар клиника вобастагӣ надорад. аз худкунӣ намудҳои нодири дар ҳолати тиббӣ нахустин маротиба беҳаяҷон дар назди бемор барои донишҷӯ баҳодиҳии шаффофии амалҳои донишҷӯ. фарқияти омӯзиши симулятсионӣ дар он аст ки пеш аз бо мемор рӯбарӯ шудан ва ягон амалеро иҷро накардан, донишҷӯ бояд дар маркази омӯзиши малакаҳои амалӣ қаблан дар симулятор фантом ва тарҳҳоро аз худ намояд. донишҷӯёне ки малакаҳои амалиро бо истифода аз дастгоҳи таълимӣ аз худ намуданд, зудтар ба тадқиқот ва корҳои амалӣ ворид гашта, натиҷаҳои корашон низ фарқкунанда аст ки ин омили асосии паст шудани хавф барои бемор ва баланд бардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мебошад. ворид намудани барномаҳои нави таълимӣ бе омӯзиши технологияи муосири симулятсионӣ дар давраи пеш аз дипломӣ ва баъди дипломӣ ки дар тамоми ҷаҳон ҳанӯз аз миёна ва охирҳои асри 20 ба таври васеъ истифода мешуданд, номумкин аст. марказ ин муҳити сунъие мебошад ки бе ҷалб намудани беморон ба шароити клиникӣ комилан наздик кунонида шудааст.